Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Худованд ҳамеша обод бошен, сарбаланд бошен. Имрӯз чӣ хеле десем бардро бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. Бисёр навори хубай. Дар ин навор бародарҷонҳо заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешава. Марҳамат, агар вақт дошта бошен тамошо кунед, хулоса беҳтарин омадагиай. Ва аз ки ҷое ки шумо дар замин, хона, квартира дар корай, дар комментария бинависен. Ман ҳастим иншоалло дар видеои оянда барои шуморо ёфта хел реклама мекунам бардро. Агар ягон кас хона, мошин ё мисол чизе ки барои реклама дорен, мо фавран дора реклама мекунем, дар ҳамин рақамҳо WhatsApp шуда бинависен. Ва ҳамун як дона лайки беплам агар имконият боша биҷиқем, бо мо хеле хурсанд мешем. Рафтем ака. дӯстони азиз, ана ака навора сар кардем, бо диққат гӯш кунен. 1 миллион имрӯзаи мо бардро хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол дай. 8 сотиқ замин да дар хонаи времянка кардагия ба ғишти пухта хонара вардоштагиян. Шкатуруш кардагия ову свет қарибишда ҳастай. ҳуҷҷатош 100% бардро. ҳуҷҷатхона дора, як кама санги дига овардаги рехтагиян. қариби хонада мактаб, масҷид, магазин ҳастай. нархша 70,000 сомонӣ мега, бо савдо ҳам мешава ё алишам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Ваҳдат да боша бардро, болоиш сум мета. Чӣ хеле гуфтам бардро, нархи хона 70,000 сомон дар шаҳри Ваҳдат бидай, ба квартира ҳам алиш мекна дар шаҳри Душанбе ё дар шаҳри Ваҳдат боша. Ина номерои телефонаш занг бизанен. дӯстони азиз, ози хонаҳои фурӯширо қатъи заминҳо гап мезанем, баъд квартираҳо да мегзарем. Бардро срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Ҷавонӣ. даромадани метефеда бидай, районда наздикай. 5 сотиқ замин дора, 3 дар хона кардагия, ремонташ созай, мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ову свет ҳастай, ҳуҷҷатош ҳам 100% кардагиян. ҳуҷҷатхона дора, гирди хона бардро маҳкамай, ана дарвозаи қимати хушрӯам часпондагӣ бидиян. қариби хонада мактаб, масҷид ҳастай. нархша бардро ва хоҳарои азиз 175,000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ана касе ки дар канали мо меҳмонем бардро, ҳатман подписатсия кунен ва ҳамун як дона лайки беплам имконият боша биҷиқен. хоб бардро коттеҷи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, номи пешинаш Кӯйбеш, кӯчаи Техникада бидай. 5 сотиқ замин да бардро, опши 5 дар хона дора, хона детаҷай, коттеҷай, бо як бор дига мегум тон бардро. дар якум этаҷаш ду дар хона, як кайдор, як балкон дора. дар дуюм этаж бардро 3 дар хона, як балкон, як кайлдори дигаам доштай. ремонташ 100% мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ бардро. ову свет ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона дора, гирди хона бардро маҳкамай. беруни хонада бардро навес кардагия, як кладовкаи дигарам дора. бо дар пишти ҳамин хона бардро, пишти ҳамин коттеҷда 2 сотиқ замини корами дигаам доштай. мақсад касе ки мисол ҳамин хонара касе ки ҳамин коттеҷа бихара, мисол ҳамин 2 сотиқи дига падарка, марҳамат бигирен намешам. нархша бардро ва хоҳарои азиз 450,000 сомонӣ мега, ки бардро 100% меарза. 450,000 сомон ҳамин коттеҷи хушрӯак. агар соҳиби ҳамин коттеҷ гуфтагия ки бардро мисол касе ки харидор бошен, бо арзона мешава. мақсад ки 450,000 сомон арзона мекунем гуфтагиай. ина бардро мисол бо видео меравад, тамошо кунен, ҳама ҷои мисол ҳамин хонара, ҳамин коттеҷа сиёмка кардагиай, тамошо кунем бардро. ана баъди видео мисол бо ана замини хона, баъд квартираҳои арзон да мегзарем. хушуд тамошо кунем бардро, бо дайнаи пара поли маълумотоша навистагием. агар мисол касе ки мефоратон ки бихонен, марҳамат, на бихонен, ҳамаи маълумотша бифаҳмем бо.
дӯстони азиз, бисёрат навистабдем ки аз шаҳри Кӯлоб ягон хонаи заминӣ шавад монем. Бардорои нами хонае десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 6 сотиқ замин дора, ана дорои 4 ҳуҷра мебошад. Бардоро 6 сотиқа 4 ҳуҷра дора. навистага ки ана хона дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Умари Хаём, назди мактаби 37, хона дорои 4 ҳуҷра ва як хонаш магазин кардагиай. маълумоти бештара занг бизанем. Бардоро гуфтагиай 6 сотиқ замина 4 дар хона, нархиш 155 000 сомонӣ мега. Бардоро як хонаи дигаш магазин кардагиян. 155 000 сомон арзонам мешава, алишам мешава. хай гуфтагӣ нест ки ба чӣ алиш мекунам. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанем. Бардоро хонаи арзона, қати магазинаш 155 000 сомонда бихарен ша. беҳтарин нархай. бисёри бардоро навистабданд ки аз шаҳри Бохтар, яъне ки пешина Қурғонтепа, ягон хонаи заминиам шава бимонем. Бардорои нами хонае десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, тарафи Маданият да будай. Бардоро 3 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки ремонт дора. хариб ана 3 сотиқ зиёдтар бардоро дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа пешина. нами 3 дар хонаи дигарам дора. чӣ хеле дастурат ҳозир мебинен. нарша 160 000 сомонӣ мега. ина дарвозаи фасонам доштае. ина бардоро 3 дар хонаи хушрӯ, мақсад ремонт доштае. нарх созайне ки 160 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳаст. касе харидори аниқен, занг бизанен. дӯстони азиз, ҳозир як ду замини фурӯширо гап мезанем, ба квартираҳода мегзарем. бардорои замин десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 5 сотиқ замин дора, яхе стройматериалшам овардагиай. соҳиби замин мега ки срочна замини фурӯшӣ дорум. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гилбоғ да будай, дар назди парникои Зардиев. ову свет ҳастай замина бардоро қароршам кардагӣ бидиян. чӣ хеле гуфтам бардоро 5 сотиқ замин ана дар шаҳри Кӯлоб нархша 22 000 сомонӣ мега. бешухӣ нархи зура 22 000 сомон 5 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб. марҳамат, номерои телефонаш ҳаст, занг бизанен. бардоро мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. хаста набошен дӯстони азиз. ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки Ленский район. 6 сотиқ заминай, яхе стройматериалаш овардагиай. соҳиби замин мега ки срочна замини фурӯшӣ дорум. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. 6 сотиқ заминай, болои мошинбозор да, деҳаи Алабайтал дай. чи бардоро се тарафаш забор қати маҳкам кардагиай мега. ҳуҷҷатош 100% бидай. се тарафаш маҳкам дай. бардоро хелкам сертификат мега. 6 сотиқ дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам дар ноҳияи Рӯдакӣ. нарша 50 000 сомонӣ мега. не ки зурай нархиш, бо арзонам мекадай. занг бизанен. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. аму як доналай ки бепалам биҷихем. дӯстони азиз, квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Исор. духонага дар 6-ум этаж қарор дорад. 68 квадратни метрай. дом новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира гуфтагиай ки дуҳуҷрага коробка дар 6-ум этаж қарор дорад. бинои мазкур дар назди стадиони нав ҷойгир мебошад. дорои техпаспорт мебошад. ову свет, ана канализатсия дора. бардоро ҳамаш 100%. нархша 177 000 сомонӣ мега. арзонам мешава, алишам. дар шаҳри Исор бардоро новостройка духонага, чӣ хеле гуфтам, нархиш 177 000 сомон. ина давлени ов шави, бовар ки зури бад бидай. номерои телефонаш ҳаст. марҳамат, квартирара аз шаҳри Исор 177 000 сомонда бихарен. духонагай. дӯстони азизи, квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш. духонага квартира дар 4-ум этаж қарор дорад. 57 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки хонаи дуҳуҷрага дар 4-ум этаж қарор дорад. ремонт кардагиай. термос, мошинаи либосшӯӣ дора. бардоро кришада бочкаи 500 литра кардагиам барои ов запас. духонага, чӣ хеле гуфтам бардоро, дар ноҳияи Вахш. нархша 180 000 сомонӣ мега. бовар ки нархи зурае. ина номерои телефонаш. маълумоти бештара занг бизанен. квартираи арзона аз ноҳияи Вахш бихарен. 180 000 сомон духонага.
дӯстони азиз, бисёри бардуро менависанд ки аз шаҳри Душанбе квартираи арзон шава бимонед. мақсад бардурои нави квартире десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Як хонага дар 5 этаж қарор дорад 30 квадратни метр ноҳияи Фирдавсӣ тарафи Гранзавод дабудае. Дом бардуро навастройка хона ремонт кардагиае. соҳиби квартира мегӯяд ки як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад дар доми 5 этажа будае. Бардуро овсвет пастаяни ҳастае. Тарафи Гранзавода чӣ хеле гуфтум поёни корвон дабудае. Транспортҳои 3 5 88 33 41 42 мегаштае. нархша 165 000 сомонӣ мега. беҳтарин нархе. занг бизанед. дӯстони азиз, ибад навори хонаҳои заминҳо ва чизе бад бардуро ҳаракат кардем барои шуморо реклама кардем. мисол замин бад, хонаи заминӣ бад, квартира бад. фикр мекунем ки нархҳошон соз бад. хай не соз буд бардуро боварӣ дорум шумо да маҳқул шид ва на аз ки ҷое ки хона намудем, квартира намудем, бардуро мисол ана замин намудем, чизе ки намудем дар комментария бинависен. мо дар видеои оянда насиб иншоалло намбрем зинда бошем барои шуморо ёфта реклама мекунем. дӯстони азиз, аз ки ҷое ки намондум бардуро бифаҳмем ки аз ҳаму ҷоҳо арзон нестае. аз ки ҷое ки мондем бардуро мисол ана мо дароӣ мекунанд як хел вақт мо ҳаракат мекунем ки арзон шав барои шуморо реклама кунем. дӯстони азиз, дӯстони азиз, хай бисёри бад гап задем ба фикрам ба як хелеш комментария да менависанд яка бисёр гап задин. хай яке мисол ҳамихе мо омӯхта шудеги гап занида мисол. дӯстони азиз, хулоса ҳам ядон лайки бепила биҷиқен. касе меҳмонен дар канали мо инам кнопкаи подписатсияра биҷиқен. ана раҳмат барои дастгиритон. то видеоҳои оянда худованд нигаҳбонтон боша. хай.